тобутҳо бо ҷасади ду сокини маҳаллӣ ки дар ҷанги Украина кушта шуданд ба ноҳияи Булунгури вилояти Самарқанд оварда шуд. Хабар медиҳад Озодлик. ба гуфтаи наздикон, Бобур Абдумуминови 26 сола ва Шаҳрёр Ҷалолови 24 сола барои меҳнаткунӣ ба Русия рафта буданд, ки ҳарду ба кадом сабабе ба зиндон афтоданд ва дар он ҷо адои ҷазо мекарданд. Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. пас аз он ки дар моҳи сентябри соли 2022 режими Кремл қисман сафарбаркунӣ эълон кард, дар расонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ дар бораи ҷалби муҳоҷирон аз ҷумла маҷбурӣ аз кишварҳои Осиёи марказӣ ба сафи артиши Русия барои фиристодан ба сафи аввали фронт нашрияҳо пайдо шуданд. ҳамин тавр рӯзи 15 октябр дар як тамрингоҳи вилояти Белгород ду сарбоз ба сӯи дигар низомиён оташ кушоданд, ки дар натиҷа ду ҳамлагар ва дасти кам 11 нафари дигар кушта шуданд. яке аз ҳамлагарон Эҳсон Аминзода, зодаи 24 солаи Тоҷикистон буд, ки дар яке аз тарабхонаҳои шаҳри Москва кор мекард ва тавре баъдан маълум шуд ҳангоми боздошти даъватшавандагон рост аз кӯча ба ҷанг фиристода шудааст. ҳамлагари дигар Меҳроб Раҳмонов низ шаҳрванди Тоҷикистон қабл аз даъват ба артиш дар колонияи ислоҳии вилояти Брянск адои ҷазо кардааст. ҳозир ғазаби рӯзҳо хеле зиёд аст нисбат ба шаҳрвандони Тоҷикистон. ба гуфтаи созмонҳои мудофии ҳуқуқи башар, дар чаҳорчӯби сафарбаршавӣ дар Русия ҷалбкунандагон афроди кишварҳои Осиёи марказиро ҳадаф қарор медиҳанд. И потом оказываются завербованными. Валентина Чупик, мудири созмони ҳомии ҳуқуқи башари Тонг ҷаҳонӣ, мегӯяд, аз сеяки беш аз 500 муроҷиате ки ҳамарӯза аз муҳоҷирон ворид мешавад, ба ҷалби иҷборӣ марбут аст. ҳолатҳое ҳастанд ки муҳоҷирон дар маркази муҳоҷирати Сахароваи Москва бояд санади 40 саҳифаро имзо мекарданд, ки дар он шаҳодатномаи ҳарбӣ низ мавҷуд буд. дар мавридҳои дигар ба афроди аз Осиёи марказӣ ки шаҳрвандии Русия ва ҳатто иҷозаи иқомат надоштанд, даъватнома дода мешавад. дар Русия ҳоло ҳама чиз мумкин аст, мегӯяд Чупик ба расонаи «Настоящее время». ҳолатҳое ҳастанд ки муҳоҷиронро дар кӯча полис ё горди миллӣ боздошт карда латукӯб мекунанд, дар узвҳои таносул қувваи барқ мемонанд ва маҷбур мекунанд ки ба артиш раванд. албатта онҳо маҷбур мешаванд то сабти ном кунанд. танҳо дар 2 моҳи ахир ҷасади беш аз 10 нафари кушташудагон дар ҷанги Украина ба Тоҷикистон интиқол дода шудааст. ба назари сиёсатшинос Тимур Усмонов, мақомоти кишварҳои Осиёи марказӣ наметавонанд дар ин бора изҳороти баланди алайҳи Русия арз кунанд, зеро равобити ҳар як кишвари иттиҳоди давлатҳои мустақил бо Русия дӯстона ва иттифоқӣ маҳсуб мешавад. сиёсатшиноси дигар Нуруддин Худоёров бар ин назар аст, ки шояд ҳукуматҳои кишварҳои Осиёи марказӣ метавонанд бозгашти оммавии шаҳрвандони худро ташкил кунанд, аммо ин боиси ташаннуҷи иҷтимоӣ дар ин кишварҳо ба далели камбуди ҷойи кор мешавад, ки аллакай мавқеи худи онҳоро зери хатар мегузорад. Ты для чего сюда приехал, я еще раз сказал? Воровать? Работай, пожалуйста. Работать приехал. Собирайся, он сейчас в военкомат, Смотрите, понял? Я просто здесь стою и говорит, военкомат служит. Всё.